Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз. 4 августи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар даруни адирҳои деҳаи Маърифатӣ, ноҳияи Рӯдакӣ. Як адирҳои беоб, ягон ҷош об надорад ва акаи Абдусаиди мо аз анамонҷа, акун телефони ман дигар наварда, е дулоноа мебинед, 8 километр аз ҳаминҷо об овардааст. Об оварда, ҳамин замине ки чӯлу малик буд, обод карда, янтоқҳояшро нест карда, манам янтоқҳоя зада нест карда. Дар ин ҷо коридиянд ҷугорӣ ва тарбуз ва он тарафаша чи? Бодринг коридед. И чандум сол аст мекоред? Чорум, панҷум сола, даҷи ҳафтум сола, аку чорум, панҷум. Аки Абдусаид, бахшиш, салом алейкум. Аввал ман салом алейкум шумо. Ана чорум, панҷум, ҳар сол шумо инҷо ҳосил мегиред, акаҷон? Ҳосил меша, ҳосил мегирем. Ака Абдусаидҷон, ман ина ҳозир дидам, аввал пистаотонро дидагӣ будам ва болотар омадам, ин ободии шуморо дидам. Ман ин шланго қати шумо об оварда, дар 8 километр об дусудед ва ман ин тарбузчои шумо дидам. Ман як мехоҳам ба шумо як хизмат кунам. Анамин тарбузчоро дидем, а тарбузчоро инаш бо тарбуз дарозак будааст. Ман пага, худо хоҳад, шумода аз магазин мерам, дорои Импак мебиёрам, Топаз мебиёрам, витамин мебиёрам, метиям, доруи зидди ҳашарот мебиёрам. Ҳар ҳафта як бор мезанед амина. Майлаш, ин хизмати ман ба шумо барои ин қадар меҳнатҳое кардаантону барои ин қадар тарбузои дароз дароз. Ман хеле дарозак пур, ҳар аташ дута, сета, якта, дута, якта, дута дор. О, унҷа бо калонаш будааст, о, унҷа калонаштар будааст. Ана ин ҷугориам, худо хоҳад, мебандад. Ҷугориам дигар кардан дар кор, ҷугориам тухми ширинак шофтан дар кор, мепазед, дар даҳанатон об мешад ку, айвай кардан дар кор соли оянда. Ана ҳо, унҷа харбузам доре? Кани харбузатонро бинем. Харбуза баста бошад, гулаша дисодем. Бастагӣ мева? Кани кушоя, ягонта ёбем. Мана гулдор, бисёр гул дорад, харбузаша намебинам. Кани харбузаш? О, ятша кане да, яҷо дута баста ака, майдакши кажалша кане. Ҳа, кане партои. Ана, ана коваямоне. Ана. Чорта баста, ина бин, дашт дунё, ина бин. Камоне, камоне. Ана инҷа дам будай. Ина. Ин чӣ хеле харбуза? Ҳамон ҳандалаҳои хитоӣ аку. О, ҳандалаҳои хитоӣ? А, ҳандала. О, ҳандалак бепул мешавад. Охи шумо харбуза нашинондед ба? Охи чӣ ба шумо меҳнати пулаш кам мекунед? Меҳнати кунед, ки пулаш бисёр бошад, ака. Ина ҳандалакотон, ина бинед, ҳандалакошон бастагӣ. Не, охи шумо харбуза шинондантон дар кор, ака. Ака, имсол дер шуд, соли дигар харбуза шинонед. Э, меёбем, шумо мана пурсе, меёбем, ҳазорта ҳазорта одамо ҳастан, меёбем. Ҳамдиёрон азиз, бинед, ин вай чӣ мегӯянд, санъати бехониро чӣ ба мобайнаша холӣ монда, иқа кушод, ака? Охи ин рости ҳамун дарахторо гуфтам, ба ҳам ҷуфткуниш тобистонда қайин меғалтад. Охи, акаҷон, ин баъди ҷавдара вай, охи. Инҷа ҷав буд ми? Инҷода дуюм ҳосила ин. Ин дуюм ҳосил ми? Дар чӯли адир дуюм ҳосила ин. Офарин ба шумо, офарин ба шумо, акаҷони ман, ки шумо ҷава гирифта? Ҷав гирифта, қариб як тон карчика гирифта, ин бо дуюм ҳосила. Эҳе, ин дуюм ҳосила ҳандалако. Албатта. Инаш, ина. Аки Абдусаид, шумо да як ҷаҳон ташаккур. Ана дасти шумо дард набинад. Умуман сиҳат, соқ, саломат, умри дароз бинед, ҳоҷи бобо. Ин қадар меҳнате мекунед шумо, ҷавонмардоа ёд досодед, ки мана зиндагонӣ пеш бурда мешавад. Шумо аз ин ҷугорӣ алаф тайёр мекунед, ҷугориашро мехӯред, ҷугориашро бо дон тайёр мекунед, дуруст? Ҳандалаашро мефурӯшед, мехӯред, дуруст? Ин дарахтотон мебандад зардолуҳо? Зардолуҳо мебандад, олучаҳо мебандад. Инҷода хай аку сортовой несту, хай мешавад, мо нафаҳмида вақтишам. Хай, шумо як кас набуд, ки роҳнамо шаваду сортовой шинонем. Якам, худо раҳмати, раис оварда буд ҳамҷода. Хай, инҷа сортовой мекунем шуно, акаҷон. Э, иншолло, иншолло, зинда бошем, ҳамаш меша, акаҷон. Раҳмат. Дар паноҳи худо бошед, акаҷон. Худо умри шумо дароз кунад, ака. Раҳмат шумоям.